дар таркиби тамоку яъне як сигор 186 намуд моддаҳои зараровар мавҷуд мебошад. агар шахси тамокукаш 10% тариқи моддаҳои зараровар ба саломатиаш хатар эҷод кунад, пас 90% дуди тамоку ба атрофиён таъсири манфӣ мегузорад. дар ин бора субҳи имрӯз санаи 25 ноябр Хуршед Саидов, намояндаи сарраёсти ҳифзи муҳити зист дар вилояти Суғд, зимни гузарондани семинар машварат иттилоъ дод. вай таъкид намуд ки шахси сигоркаш на танҳо ҳифзи муҳити зистро вайрон, балки ба саломатии атрофиён зарар мерасонад. дар таркиби дуди тамоку бисёриҳо тамоку мекушанд 186 намуд моддаҳои зараровар мавҷуд мебошад. агар шахси тамокукаш 10% ба худ зарар оварад, 90% ба дигарон таъсири манфӣ мерасонад. ҳамин тавр маърифати экологӣ муҳимтарин омили зиндагии шоиставу осудаҳона ва пурсамари аҳли башар аст. ҳар қадар ҷомеа аз маърифати экологӣ бархурдор бошад, ҳамон қадар комёбу муваффақ ва хушбахту хушрӯзгор хоҳад. тағйирёбии иқлим, мушкилот ва муаммоҳои ҳифзи муҳити зист дар семинар машварат ки бо иштироки мутахассисони соҳа баргузор гардид, мавриди баррасӣ қарор гирифт. мавзӯи семинар машварати мазкур ин баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ оид ба огоҳии мардум дар бораи тағйирёбии иқлим ва рушди устувор унвон дошт. мақсади он баландбардоштани маърифати экологӣ байни аҳолии кишвар аст. боиси қайд аст ки соли равон сарраёсати ҳифзи муҳити зисти вилояти Суғд маҳз барои баланд бардоштани дониши малакаи касби кормандон, инчунин барои баланд бардоштани маърифати экологӣ фаъолияташонро равона карда, мунтазам давоми сол оид ба масъалаҳои мубрими соҳа ва тарзи корбарӣ чунин мизимудаввар вохӯрӣ ва семинарҳоро баргузор намуда истодааст. муҳтарам ҳозирин, ҳар қадар аҳолӣ аз лиҳози экологӣ маърифманд гарданд, ҳамон қадар ҷомеа бурд хоҳад карду муҳити мо ободу зебо хоҳад гашт. аз рӯи таҳлилҳои созмонҳои байналмилалии экологӣ, маҳз аз ҳисоби тағйирёбии иқлим ва ифлосшавии ҳаво ҳамасола дар ҷаҳон 7 миллион нафар мефавтанд. дар минтақаи Осиё бошад, ин рақам 4 миллионро ташкил медиҳад. мутахассисони раёсати ҳифзи муҳити зист ба хотири пешгирӣ намудани ифлосшавии ҳифзи муҳити атроф ва тағйирёбии иқлим зарур медонанд ки маърифати экологии аҳолӣ баланд карда шавад. иқтисодиёти муосир ҳамчун таъсири шадиди техногенӣ маҳсуб гашта боиси коҳиши захираҳои табиӣ ва ифлосшавии муҳити зист мегардад. масалан, сабаби вайроншавии қабти азонӣ, тараққиёти истеҳсолот ва ихроҷи моддаҳои кимиёвии махсус ва дигар мавод мебошад ки ҳангоми истеҳсоли яхдонҳо ва кондитсионерҳо аэрозолҳо ба амал меоянд. сабаби асосии биёбоншавӣ ин буриши оммавии ҷангалзорҳо ва аз ҳад зиёд истифодаи онҳо чун чаробоқ мебошад. дар семинар машварати мазкур ки яке аз мақсадҳояш саривақт пешгирӣ намудани хатарҳои ифлосшавии ҳифзи муҳити зист аст, 7 масъала мавриди баррасӣ қарор гирифт, зеро тағйирёбии иқлим ва ифлосшавии ҳаво маҳз аз ҳисоби паст будани маърифати экологии на танҳо мардуми Тоҷикистон, балки берун аз он шаҳодат медиҳад. мақсад аз гузарондани имрӯза семинар машварат ин огоҳонидани мардум ба масъалаҳои тағйирёбии иқлим ва рушди устувор мебошад ки чӣ хеле ки маълум аст, дар соли ҷорӣ ки барномаи маърифати экологӣ барномаи давлатии маҷмӯи рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-25 қабул гардида буд, дар он масъалаҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва ҳадафҳои рушди устувор низ дар ин барнома ҷо карда шуда буданд ки чӣ хеле ки мо шумо медонем, тамоми ҷомеаи ҷаҳониро дар ҳоли ҳозир масъалаи тағйирёбии иқлим бениҳоят такони ҷиддӣ додааст ва мо наметавонем тағйирёбии иқлимро дигаргун кунем, чунки ин бисёр омилҳои антропогенӣ, омилҳои дигар масъалаҳое ки аз тарафи корхонаҳои истеҳсолӣ ва газҳои гулхонаӣ ки аз ин корхонаҳо вай мешаванд, мо наметавонем онҳоро дигар кунем ин мушкилоти экологиро, вале мо метавонем бо гузарондани чунин семинарҳо, бо корҳои фаҳмондадиҳие ки ба аҳолӣ мерасонем барои мутобиқ шудан ба тағйирёбии иқлим мебошад.
истифодаи таҷрибаҳои пешқадами хориҷӣ оид ба баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ, баландбардоштани сатҳи огоҳонидани мардум оид ба тағйирёбии иқлим. Нақшаи маркази тағйирёбии иқлими агентии обу ҳавошиносии кумита оид ба масъалаҳои мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва рушди устувор. Аз мавзӯъҳои муҳими баҳс гардида дар семинар машварат буд, ки баҳсҳои пайдарҳамро ба бор овард. баъзи иқлим гуфта ин иқлим боду ҳавои бисёрсолая мегӯянд. Бисёрсолаи як минтақая ина иқлим мегӯянд. барои мо кам кардани тағйирёбии иқлим, кам кардани дигар намуди тағйирёбии иқлим, мо бояд ки аввал аз худи минтақаи худамон оиди семинаре ки имрӯз гузашт, оиди партовҳо, оиди дигар проблемаҳое ки дар табиат ҳаст, аз оиди буридани дарахтҳо, оиди партофтани партовҳо, оиди сӯхтани ҷангалзорҳо, мо бояд ки ин хусус аз ҳамино худдорӣ кунем. ва чӣ хеле ки дар ин семинари машваратӣ гуфта гузаштанд ки мо тарбияи экологиро бояд зиёд кунем. Тарбияи экологиро гуфтанд аз боғча, аз оила, аз дигар чиҳо ки мо тарбияи экологиро бояд зиёд кунем ки дар оянда мо тонем ки ин тағйирёбии иқлимро паст кунем. Тоҷикистони мо як ватани мо, Тоҷикистони мо як мамлакате ки таъсирпазир аст оиди тағйирёбии иқлим. оиди тағйирёбии иқлим таъсирпазир дар он чи аст? Мо ҳам кӯҳ дорем, ҳам об дорем, ҳам пирях дорем, ҳам ях дорем, ҳам дарё дорем. ҳамаи ҳамин боиси осебпазирии тағйирёбии иқлим мешавад. аҳамияти фаъолияти маркази обу ҳавосанҷӣ дар вилояти Соғд оид ба мониторинги обу ҳаво, таҷрибаи пешрафти Ҷопон доир ба пешгирии тағйирёбии иқлим, муҳимияти ташаккули донишҳои соҳавии мақомоти ҳифзи муҳити зист ҷиҳати тарғиби тадбирҳо оид ба тағйирёбии иқлим ва мутобиқшавӣ ба он аз мавзӯъҳои муҳими семинар машварат буд, ки мавриди таҳлил қарор гирифт. Мақсад як буд: ин баландбардоштани маърифати экологии аҳолӣ аст, ки барои он масъулин чораҷӯӣ менамоянд. гузориши Мафтун Ашкурова, Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.